Бугу дода сума патудан бирин патумуд накунам курту. Накунед. И намёки прямое, ки биё ягон хе договориться кунем, сум битиюм. Ҳамада салом алейкум, бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз душанбе, яъне ки барномаи криминални расследования бояд бишава ва дар ин кор мо расследовать мекунем дурӯғҳои лангулира. Номат палангая. Ки медонед шумо як видео кардагӣ будан 1 соат 10 минута, дар ҳамин ҷам дурӯғай. Мо инро таҳлил кардесем. И сеюм қисми аллакай, ду қисми дигаша дар канал ҳаста, касе тамошо кардагӣ нест, ҳатман тамошо кунед. Аз чӣ хотир ман инро ба қисмҳо ҷудо кардагиам, ки агар ман якҷоя кунамша, мумкин е ки 2 соат зиёд видео шава. Дар ин ҷа гарантия нестае, ки ҳар як одам ӯ қадар видеоро то охир тамошо кунад. Амада муҳимае, ки шумо бояд ҳамаша тамошо кунед. Ва моменти дигараш баъзе бародаро менависонанд, ки бародар овозҳои худшонамон, барои чӣ овозшонро тағйир метиҳӣ? Дӯсто, ин сабаб дорад. Овозшон тағйир дода шудагия ба хотири оне, ки жалоб назананд. Чӣ гунае ки шумо мебинед, ман дар инҷа таҳлил кардагиам танҳо дурӯғошона ва нисастиковкаошона. Лекин агар ки мо бихоҳем ира 100% таҳлил кунем, дар инҷа таҳлил карда мешава ҳам аз ҷиҳати нисастиковкаҳои гуфтагишон, ҳам аз ҷиҳати тарзи интонатсияи овоз дурӯға нишон метиҳад, ки дар инҷа овози оригиналӣ дар кораи шумо дашнавиданд. Лекин мо ин корро карда наметавонем ба хотири оне, ки жалоб мезананд. Видеоро бояд ман нишон битиҳам, чӣ гуна реаксия дар гапҳо, дар гуфтаҳо, дар гапҳои духтар чӣ гуна реаксияҳо ё нишон метиҳанд. Лангулиро бибинед, чӣ гуна реаксия мешавад, дигароша бибинед, чӣ гуна ҳаракатҳо мекунанд. Лекин мо ин корро карда наметавонем дар инҷа ба хотире, ки жалоб мезананд. Ман ин корро метавонам дар закрити телеграм каналам кунам. Дар закрити телеграм канал, бародаро, мавзӯъҳое, ки айни замон ман гап задаистам, дар бораи оне ҳастае, ки дурӯғ чӣ гуна кор мекунад, чӣ хел одами зиндара ба мисли зомби мегардонанд, барои чӣ хотир телевизор тамошо кардан зарар дорад. Приёмҳое, ки дар ин видео шумо ёд мегиред, ба хотири оне нестае, ки шумо ҳамин хел бадхоҳ бошед, ба хотири ҳифз кардани шумоае, ки ҳамин гуна приёмҳоро нисбати шумо истифода набаранд. Чӣ хел одама маҷбур месозанд, ки аз ҳақ рӯ бигардонад, бо вуҷуди оне, ки медонад кадом тараф ҳақай, дар куҷо ҳақай, дар куҷо ботил, лекин тарафи ботил меравад. Сафед ҳар ҷо сафеде? Бале, агар ки ҷиддӣ бошем, ҳар ҷо сафеде. Шумо бовар доред? Мақсад чашмош касалия, чӣ кор карда? Гипнозш кардан, ҷодугариш кардан, чӣ корш кардан? Ором ҳамаша мефаҳмонам. Яъне ки чӣ гуна дар сари одамо ҳамин хел таъсир мерасонанд, ки мо ин рӯз дидестем. Шумо бо вуҷуди ҳама ҳамин корро ёфт мешавад, ки одаме, ки бо лангулира дастгирӣ мекунад, ина ҳамин хел одаморо чӣ кор кардагиянд. Ана ҳамин мавзӯъда ма гап мезанам дар телеграм канал. Ссылкаи закри телеграм канал дар якум комментария закрепи чидагиай. Ва дар оянда ман ният дорум, ки ана ҳамин видеора, чӣ гунае ки ман гуфтам, барои дурӯғ инора фаҳмидан на танҳо нисастиковкаҳои гуфтаҳошона, балки бо интонатсияи овоз, чӣ гуна мимикаву ҳаракату, яъне ки дар рӯи одам дида мешавад дурӯғ гуфтан. Ин корро мо дар инҷа карда наметавонем дар ютуб, ба хотири оне ки жалоб мезананд. Инора ман дар ана ҳамун закри телеграм канал мекунам, бародаро. Покиза таҳлили 100% аз ҷиҳати нисастиковкаҳои гапҳошон, мимикаҳои рӯ, яъне ки ҳаракатҳои рӯ, реаксияҳошон дар гуфтаҳои худшон ва дар ҷавоби дигар ҳамсӯҳбатошон ва интонатсияи худи овоз. Яъне ки дар уҷа дар закрити канал мо овозшонро тағйир наметиҳем, видеоҳошон чӣ хеле ҳаста, ҳам хел мемонем. Таҳлили 500%, ки ин ба шумо чӣ хубӣ меорад. Шумо худтон мисол мегирем, ин ҳамин қадар вақт видеои ҳамуро агар ки бибароя тамошо мекунӣ, дар лаҳзаҳои аввал хандат мегирад, лекин оҳиста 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 агар тамошо кунӣ, одами тайёр набошӣ, ҳамин приёморо надонӣ, бовар мекунишон. Ман гунаҳгор намекунам одамоеро, ки ба ино бовар мекунанд, чунки ҳамин хел ҳаст, мешава одама ҳамин хеле кунӣ, ки аз ҳақ рӯ бигардона, немиёро бовар кунад. Аз ин канал шумо ҳамин хел одаме мешен, ки шуморо дигар дурӯғ гуфта наметавонад ягон кас. Предупреждён, значит вооружён. Ссылкаи закрити телеграм канал дар якум комментарияи ҳамин видео закрепи чидагиай. Акнун бошад, тамошо мекунем барномаро. Номат палангая. Ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор, фикри дароз накунед, рош ҳаст. Пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавӣ Киа Карнивал. Ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. Аз салони кушоди Киа Карнивал сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. Гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд, ки сабаби мушкилии шумо нагардад. Кори муҳима ба фардо нагузоред. Шумо метавонед, ки айни замон забронировать кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. Ба хости Аллоҳ, сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ ба рӯзи фардост. Зада бошам, да хун ҷавоб бетин. Ҳақиқатшо не, ада ки мара мезад, бахшиша ко, ада ки мара мезада, ё дусту пома мешкаст, ё чӣ. Ман худам мерафтам амнияти Тоҷикистон. Чӣ гунае ки духтар худаш мега, ки агар ки мара мезад, ман мерафтам амният, дуруст? Бале, духтар барои ҳамин кор Тоҷикистон рафтагӣ буд. Ами мақсад, ами рӯз мусофири падарам пул надошт, хай акома занг задем, пул роҳӣ кард. Чи ай? Мегем ки амнияти Душанбе бирем, ака, ай вақт. Не ки шумо дар худтон савол битен, ки чӣ ба обратно бо Москва рафт? Бо нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, дар куҷош брида мешавад. Мо ҳозир шумо дар нишон метиҳем. Баъди оне ки мега, мо ватан дорем, всё, дальше бридагия. Баъде ки бридан усу мешавад, мега, ки ҳама яка мара дастгирӣ кардагия, бо гап нишон доштагия. Барои чӣ хотир вақте ки маҳз духта гап мезанам, кадр брида мешавад? Савол дар шумо, дар халқ. Ино худшон медонанд чӣ ба. Ман шуморо мегӯм, барои чӣ хотир маҳз вақте ки духтар гап мезанам, кадр брида шудагия? Гапи навша вақте сар мекунад, ки баъди бридани кадрае. Фикр кунед. Тони ака мара дастгирӣ кардагия, ки ман соҳиби ҷои кор шидам, соҳиби як нола нун шидам. Бо падарам 73 сола ки ҳадиш чист. Бо ака гуфтам, ки на, ака, мақсад, дастгирим кардӣ, на, ма отама ҳаҷ роҳӣ кардам. Мақсад, хеле бо мара раҳмат гуфта, чӣ кардам, миннатдорӣ кардам. Ака, ҳазор раҳмат гуфту, мара дастгирӣ кардӣ, ма мақсад сарам кор мекардам. Гап дар бораи ҷиноят рафтестай. Баъди оне ки камера хомӯш карда, баъдан даргирон карда мешавад, и мехеза, инора таъриф мекуна, аз ино миннатдоригӣ мекуна. Фаҳмидин? Причём дар иҷа миннатдоригӣ кардан ё ин ки чӣ кор кардан, мисол, накардан, ино барои суҳбат кардан дар бораи худи ҷиноят дахолат надорад. Ино дига масъалаанд. Масъалаира хокпошӣ дар чашм мегӯянд, ба мисли расмҳое, ки дар деворае, яъне ки чӣ гунае ки шумо медонед, сета ҷои намоза кашол кардагиянд дар танаи девор, то ки ҳам дар зеҳнтон, ҳам дар чашмтон, ҳам дар гӯштон ҳаматарафа бо як аз дигара шунондиа, наи ҳоҷия гуфта, ҳаматарафа таъсир кунанд. Мо дар кор нестае, ки шумо дар иҷа ҳоҷӣ гап занад. Мо дар кор нестае, ки шумо дар пеш ҷои намоз шидаги ё киштагӣ нестем. Мо дар кор нестае, ки бихезад, бига, ки туро та мегуфтай, чӣ мегуфтай. Муҳим онае, ки шумо метавонистед дар байни 10 минут, як соат, 10 минут худтонро шарманда накунед, 10 минута, 10 минута гап занед. Масъалаи именно ҳами дар доираи ҳами ҷиноята басанда буд, барое ки ман таҳлил кунам, дурӯғҳои шуморо бурорум, лекин шумо худтона як соат 10 минут шарманда кардагӣ. Сем сол ман дар ҷо ба шатам дар сари снети задам. Ман дар ҷо интернетра задам. Не, я ханда киснаш, наканда киснаш, не, Жапон ам чизе ҳаст, ко ҳавая. Ари шаба мардам бава ки ман ҳатам лутури мефаҳмам. Ман ягон чиём, ман 99 процентам ко хуби расидаги шайку. Ҳоҷи, хай, мисол, шак мебиним. Акаку, ҳай, вақти камча зади, задиш ба шатаку, да пеши барш, да канда кисинашку, дили ҷигари ман рехт, ба номи Худо қасам. Як гапое мезана, ки бовар кунай ку, намедонам, дигар Ютубам тамошо наменам. Ба Худо, айбай, бародарон, накунем кортуа. Ягон кас ягон каса назада. Ҳо, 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 анами гапа, ҳо. Диди, диди, виноват, қасам намехӯрам. Андак ки ака, рости гап, ака, ки мара мезад, мара ӯ замако гирифтан, через бандито биромадан, через чин кадом духтуро биромадан. Духтуро биромадан, хит карден. Яъне ки одам дар ҳоли ягон захм, ягон чӣ надошта бошад, через ягон духтур ягон кас чӣ намекунад. Духтур доказаткунандаи чиай? Захмӣ задан. Бо ӯ далериш хуча ба мамус мегирад, ришиш дар та киртихиш изоно кашида, чанд бор ни мара занг зад, рута нишон бите, рута. Ишам дар иҷа гуфтагӣ анша, ки чтобы ки зидди кӣ гап зана, чтобы бо сияҳ кардани Далер. Ё муҳим нест дар иҷа мода. Барои чӣ гуфт ҷигарш кашида? И гап ё бурмон мақсад нист. Сайҷало руч кард, ба қабдиш заду, даст кисинаш зад. Ман ами телефон гирифт, берун бадарам кард. Тоба кардам, мардум айкунам як кинои рост карда. Ин соли 92-юм сола ба фикрам, ки бо Ҳамиро як бор просто таҳлил кардани гапош не, ҳами рожаҳошро нигоҳ кунен, ҳами чашмошро нигоҳ кунен, ҳаматонда маълумае. Чашмошро нигоҳ кунен, ҳами имина ҳами сабура нигоҳ кунен. Вақте ки гап мезана, гап мезана, гапеш ки бояд эмоция дошта бошад, чашмаша нигоҳ кун, ранги як каргаси мурдахӯрай, тағйир намеёбад, чунки ҳадафи дуруниш ягай: рӯйпӯш кардани ҷиноят, хичона сафед кардан. Ва бале, бародаро, ё дар аслам хиёл мекунанд, ки Шумо ёро бовар кардагин. Дигар миллатҳоро бинеку, дӯстона чечена ив вайша бинеку, иш вайша покрывать меҳр дар ҷо набурад. И барои сум шида агар ҳаме кардемет блогеро. Нигоҳ кун, мегӯяд ки чечен чечен иша покрывать мекунад, то ки дар як ҷо набурад. Мақсади гапаш ки шумо бояд ки маҳкам мекарден, рӯйпӯш мекарден гуноҳа, то ки ҳаракат мекарден набурояд. Бале, чунин шумо бародарое дорен ки гуноҳотонро рӯйпӯш мекунанд, ба мисли Муҳаммадҷону Лангулӣ. Ҷалоли ҷун, ман адои ту шудам. Но ба ғайр аз ин ҳаромхӯро ҳасте одамои реальный, ки рӯйпӯш накунанд. Ай дастам иншоалло меояд каме 5-10 ҳазор яку додат метуно. Агар барои сум боша, бугу дода сума патудан гирам патумуд накунам ку то. Накунед. И намё ки прямой ки биё ягон хе договориться кунем, сум битиюм, накунен. Ин намё ки прямой. Лекин ман шуморо мегум ки дар умум вообще ты ё ки вообще ягон одами дигари ҷинояткор боша, ҳаракат кунен, коре накунен ки мушкилиётон қатъӣ машава, барои он хотире ки проблемаи асосии шумо дар ҳамоне ҳастае ки мара харида намешава. Асосан любой ҷинояткор одат кардагия ба ҳамун коре ки сум дорум, ҳал мекунам, сум дорум, иша мехарам, уша меҷихам, иша хе мекунам, уша гред мекунам, ҳал мекунам. Ҷалоли ҷун, ман адои ту шудам. Ва рӯбарӯ шидан бо ма дар шумои вообще дига вселенная ки пул ҳал намекунад, яъне ки мара харида наметонед. Ман фақат сартона хам мекунам, тамом. Дар ҳолати т Сайҷантоқ дашном, чӣ гунае ки ман дар аввал гуфтам, дар бораи сурат гап задӣ, дар бораи сурат ман ҳам гап задам, далчи бо гап намезанам. Ҳаракат ки савзихракта маҳкам ки, твар, ҳаракат ки савзихракта маҳкам ки. Агар бихоҳӣ ки аз ин мушкилӣ бирой, бо гуфтесам ку мара на харида мешава, на через ягон крышат манъ карда мешава. Фақат як роҳи халосӣ ҳастай: бубро, бугӯ ки ҳо, задай, тамом. Иновози хита зур гуфтӣ ку, зури наметарсӣ. Бубро, бугӯ ки задай, всё, тамом, задай, задай, ай кашталаш гирифтаюс не, конкретно задаиша, всё. Дигар ман ӯро куҷоша таҳлил мекунам, вақте ки бубурой, бугӯи задай, задай, тамом. А так и хеле хиёл кунӣ ки бубурой, як гапи дурӯғӣ гап занӣ ё ки нисбати ман ягон гапи дурӯғӣ гап заданат ба зарар тай, чунки намешава гапи дурӯғ гап задан, дар ҳоле ки ман противник шумоем. Дар гапи дурӯғ гап задан шумо наметонен умуман, фаҳмиден? Барои вируси дурӯғ ман антивирусам. Ин як. Дуюм тарафаш, таҳдид кардан умуман проблемаи калон мешавад тарафи хитон. Мара таъқир кардан якбора даҳшат мешавад тарафи хитон. Як примери оддӣ: на Лангулии беномус дар пештон чунбоқ карда шидага. Мушкилии ҳама кор, вақте ки қатима сар ба сар шиден, иқрор шидани кори хитонай, тамом, дигар роҳ надора вай. Ҳамин моменте ки ҳамин рӯз, ҳамин рӯзе ки инами кештар охе ҳамин видео буромад, аз дар зарако дар адел ҳама маҳкама ҳамин мегуфти ки то бародаро гуфтам, барам беста ҳамун зана дар адел маҳкам буд ё ки буровардишон, буровардоншон. Кай, кай? Савол дар ҷае ки кай биромаданд? Баъди видеои Муҳаммад Шарипов. Вай доказать ш оне ҳастае ки дар видео қатима суҳбат кардестанд аз дохили отдел ва бо ман гуфтум ки қатима алоқа кунем. Баъди видео биромаданд. Алло, салом алейкум, акаҷон, сози, хуби, саломатият? Соз коромо ҳичи, ай тарси куношона бироварданша, занг задан чида биромадӣ эфирда. Бале, ин результати кори май. Бара ҳаме мо ҳаме ҳоҷбо хонаи худоро зиёрат кардагият, одами ба имону ба тавфиқи намозхон. Мо ҳаме мардака овардем, ха ҳаме мебахшида, ҳаме яхел блогер ва ҷинси занакӣ дора. Яхел не, инами Эсен Шариб. Намехе Эсен Шариб мегумати ҷинси занакӣ доред, ту мард ҷинси. Гапа би, ҷумлара би, чӣ хе бемаъне, чӣ хе бесаводона, беақлона сар мешава. Хай, аробакаш охи. Хай, ака, аробакашоро пас зан дар кор нест, яҷа ҳаст аробакаше ки диплом дора, лекин охи хай ҳамира ман чӣ бугум? Сар мекунам, мега ки инаи ҳоҷӣ хонаи худоро зиёрат кардагия, ба мехезам, мега ки ту ҷинси зан дорӣ. Як бор фикр кунед шумо. Ин ҷумла ҳами дар ҳаётат ягон бор газит хондаи, хатябы мактабам нахонда бошӣ, сабур, газит хондаи умуман ҷумла чӣ гуна составить карда мешавад? Ин занака томети чӣ гуфт, ӯ занака томети чӣ гуфт? Ина гапи мардакие, гапи мардакӣ. Ҳами ҳоҷибо бигӯ ки мо аз ҳисоби ширкат аз ҳатто бигам давидам будем, 300 000 додем ки халқи тоҷик буброя яксад. Бояд ин корро кунӣ, конечно. Вай айму 300 000-е ки бурда додагӣ бошӣ, ҳамоам як қисми аз суме ки аз коргарон мегирӣ, аз амунае. Чунки дар дурӯғ мо гап задем, қатъи одамо маошашон додагӣ набуд. Як дуюмаш ки ту барои постоянно корда гирифтан аз оно 10 000 талаб мекардаӣ. Духтаре буд ки гуфт маҷбуран даже гирифтагие. Лично айхат сум гирифтагӣ будан? Ай ман маҷбурӣ сум гирифтагианам, хайдури ойликум шудагиан, маҷбурӣ 10 000 гирифтагиан. Ӯ 300 000 ай худшонай. Хоб, барои чӣ мо тура респектовать кунем? Ту ҷинояткорӣ. Фитнара дох ма субҳоналло, дига намедонам, лангари роста, лангари, лангари як гапайда. Ма ай ӯ одамое нестам ки бугун қасам ё китоб хона бигирам, қасам бихӯрам ё ки ранги дигарон, валлоҳи биллоҳи толлоҳи бугум, гапи дурӯғ бугум. Ранги лангулӣ ин гапро вақте мезанам, меяд ки валлоҳи биллоҳ бугуму гапи дурӯғ, сини лангулӣ нигоҳ мекунад, лангулӣ авзош беҷо мешавад. Лангулӣ ба қасам дурӯғ мегӯяд, ту беқасам дурӯғ мегӯӣ. 20 сол мешавад ки склад пор кардастай. Ай тамоми минтақаи Тоҷикистон, на ин ки ай ҳам ай Кӯлоб, Данғара, Ҳисор, Регал, Душанбе, ай тамоми минтақаи Тоҷикистон касе ки меояд, ваяш документ дора надора, ба ҳамун ставкаи худаш документ дорҳо пули хуб мегирад, амо бе документ бо камтар мегирад. Мақсад, одамоеш ҳастанд ки чор бор депорт кардага, мо маҷбур мешудем ки кор кунем. Ба ҳозира эсм Шариф коре ки ту кари, видео шапа кари, видео шапа кари, ҳамин склад а ай Сайҷалола биёре, Адияра биёре, иша биёве, вайша биёве, лангарира биёве, бобоҷона биёре, инами склада популярный кардӣ. Раҳмат, ки популярный кардӣ. Омадан, дур омадам айби видеоҳои ту бо амон не мегӯй ки на информация точно ветиям. Як бори дига мегӯм ки мегӯяд ки ту рекламаш кардӣ, популярш кардӣ, ай видеои ту омадан. Ай видеои ма ту дар бораи рекламаҳо чӣ? То лаҳзаҳои гуворора реклама кардагӣ, то видеои Момаҷон дар реклама кардагӣ, фақат рекламаҳои ту дар бораи склад оне ҳастае ки дар ӯ видеоҳо склад метова. А дар ин видео ман склади тура нишон надодам. Ман дар видеоҳом оиди мушкилӣ гап задагиам, склада нишон надодам. Фаҳмидӣ? Ман дар бораи силтавхона гап задагиам. Агар ки мувофиқи ягон видео ба склади ту омадагӣ бошанд, мувофиқи рекламаот омадагианд ки ту дар уҷа худ дар бораи ҷиноят гап задагӣ, бадани худ мегӯӣ ки бедокументдорош инаиқа, бадокументдорош инаиқа. Аз оне ки бедокументдор дар склади ту кор мекунад, ту худ эълон кардагӣ. Тварь, ки хати гап задастӣ. Лангари гӯш хасма апо, касе ҳасте несте, шумо кӯрнавард будасте, лахмои бошед, фитна бутозе не. Лангари айсо ҳашкиҷа суханои шумо чӣ қадар фарзанду падару модари ма гап душмон ҳақорат шуна. Лангари ай шарм кунен, лангари як буну бесама бисёр душмона. Як зан бояд як ба удоб шава, зан як бояд ба тамиз шава, зан бояд як ширин сухан шава. Э ҳами аквотун додаротун бибинатун чӣ кор мекунен? Агар ҳозир даб зана мегӯ ки хоҳари хелата, апай хелат, апай ман, хоҳари ман шу доран, айдин би зиндагишонан. Охи нигоҳ ки дар бораи як мушкилии дига бояд гап шава, и туи апаша, туи хоҳарша нақл дора. Яъне ки и гап, бародаро, дашном нестай, чӣ хеле ки шумо медонед. Ма и гапера гуфтаистам ки худаш гуфтаистай, худаш ҳозир гуфтаистае ки апашу хоҳару шӯй дора, ба зиндагии худшона. Охи апаву хоҳару шӯй доштани ӯ ба зиндагӣ дар иҷа причём ай ҳамин гап? Ҳатто дар ҳаминҷа мегӯй, причём ай дар ҳаминҷа ҳамин гап? Не ки ман ҳайрони шумое ки дар интернето баромадав рӯи моро бипӯшонен, сияҳ кардаву гаштестен. Аз як ҷо як нону намак хӯрдӣ, пуф накун, охи Аллоҳ ӯро баракатша мекунад. Бародаро, фарқият дар иҷа фаҳмидан накорае ки ино вақте ки зидшон гап мезананд, намебуранд аргументировать кунанд ҳамун кора набуданша, мебуранд мега ки накун. Фаҳмидесен шумо? Ин овози гӯш кардесен? Яъне ки занакҳо баромадан гуфтанд ки дар ҳамун ҷа ки духтаре баромад, гуфт ки маоша надодай, дар ҷа қарор дора, талаб дора ки маоша бута, дар кора маоша додагӣ нестай. Духтари дигараш баромад, гуфт ки барои постоянка кор кардан аз ма 10 000 талаб кардагия ва аз чандин одам ҳамин хел. Ӯ дар ин бора гап задагианд. Лангулӣ мебурояд, мегӯяд ки шумо набояд буроен ҳамин гапа бигӯен. Фаҳмидин? Яъне ки одами ҷавобдиҳанда бояд бигӯяд ки ин гап нест, агар ки набоша. Яъне ки ино худшон қабул доранд ки ҳамин кор